ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Оз мо ҳамин нархҳои тахтаҳоро харидагим, гап мезанем бародаро. Ин бародаро мо хеле кор мо иншоалло қариб овардем. Нархҳоро гап мезанем ки мо чандӣ харидем пеш, ҳозир чандӣ шидагиян ҳамин тахтаҳо. 55 та харидем. 55 зарби 95 харидем шу пеш 95 харидем шу 5225 сомон. 6 метра ҳан ё 6 метра. ҳозир метр менем чандан дурозишу 6 метр. аз метра биёвем 95 сомони пеш мо харидем. чанд қа пеш харидем шу 5225 сомон. ана ҳозир занг задем пирсидем, ҳозир гаптон мезанем ки чанд шидагияй. баландиш 17, паҳмиш 17 итариш 3.5 хай дурозиш 6 метрай. ҳозираш да 109 сомон 110 сомон шидагияй. 55 зарби 110 ҳисобш кунем бародаро 6050 сомон мешавад. 6050 сомон ҳозираш да. мо ёро ростига барои фондами тағаш харидагӣ будем. хеле шид. 3-4 моҳ пешакӣ харидем. ин дар мобайни ҳамиқа қариб 800 сом қимат шидан. хеле бо барои кришат, рекава, шифр ҳамин чизора ба қарибӣ иншоалло мерем мехарем. бо нарх навора ростига мо ҳам стройка дорем бародаро. ҳамин стройкара шапу шап кайсем ку ҳамира буд кунем. ба ҳамон хотир ҳозир хитон медоне ки на гомол бозор камера кунӣ рафтаисам, на мошин бозор, на тахта бозор, ягон ҷо нарафтаисам. ба ҳамон хотир хайр аз ҳамаи шумо бахшиш бародаро. иншоалло морам кӯшиш менем ки баҳри шумо беҳтарин наворҳо кунем. ждат кунед, ба қарибӣ пешкаш мекунем иншоалло видеоҳои беҳтарина. фақат шумо ҳамон класса биҷақед, зангулара гирён кунед, подписатсия карда бошед, зангулара гирён кунед ки мо ҳар як видеое ки мепартоем шумо бехабар намонед. кӯшиш менем ки иншоалло баҳри шумо беҳтарин наворҳо кунем. хона дурозиш 11, паҳмишам 11. ина ҳам имрӯз сарпачалаша қаша задем, як параша буд кардем, сарпачалара задем. о ина ёша мехча қапонем шон, баъд бу сарпачала ипарара сар мекунем. хай ина бародаро имиқа габуд. нархи тахтаҳоро 95 харидем. ҳозир 110 сомони шид. хеле фарқият ина. и долун шай. инҷа лестнисаи тах. ин деволам қа борикияе ки
اینجا پادوالا. این ترزوی پادوالا. ده همی بالا حاضرش ده 41 تخته رفتگی های. 55 تا خریدیم 41 تخته رفتگی های. چیکار کنم؟ باز یامینو بهمیو. کامera داری اینجا؟ آها. ولی هم ایده سازش که های بودش که این کریشش مونده است تمام. من کریشه رو من یه شکات روش میده. شکات رنگ مونده. آه. کریشه شکات رو رنگ. با قربی کریشه را سر منیم. اکا انسان اینجا سر من کافی دست کوکاس اینجا. یا بودیمش که این قاگو کی زده؟ بچه سرکا سرکو ها چی باینده اکا ها رفتیم خطی محمد کامی چیز بوده چیز بوده بازی که همو زده؟ بوده تو چکان مادر زده کرده و سرم کافی همون اونجا آی اونم کافی؟ آهی نه نپا